Салом алейкум, домло. علیکم السلام و رحمت الله. Мегум ки бахту ку ами ҳами дараҷаеро омадам ки ам мегум бихезам бирам ани Тоҷикистон таям байрақ мардума ба инқилоб даъват кунам. Ҷағас кунам мегум бидавен ҳама инқилоб лаънаткараи Аллоҳа бихабем ай қасрш биёрем. Бахту ку ранги тортана канем мегум я списка кунам бирам сари ҳамаша бикафонам ҳамҷо. Ами нам бахдуам хеле мекунам ахир мерам ам мекум ҳамаша лаънатиёра намедонем чӣ кор кунам. Супермен бишам мегум нестшон кунам. Аммо қа падаланат нест. Чӣ хеле кинем домло чанд касани ё 1000 кас ҳастан ами авлоди одамхӯр? ё ҳамин гуфти гапо ҳамин Раҳмонов ина азизмои лаънаткардаи Аллоҳ баъд Озода, Рустам, Сомонҷон, Ҳасан ана баъд аюҷа мерава хай ҳоҷи Амир, Амони Сифлис Пит баъд аю Муҳиб хуб баъд домодо дигар ки Зоир Ҷамолдин Шамсилло инай Ашраф инай қани ё баъд дигар ӯ домодҳои бешуморшро ҳисоб намекунӣ ӯ худшо мегирезан баъд тамом дигар ӯ ҳамин ҳоҷи галаваро ҳам ёан ибо Зардиев хича профессорн барпадар вообще галиния барам хадиди ай хандара ай хов хесту соат чанде буд ки баъди имрӯз баъди зӯҳр буд хоб кардам баъди обед 1 соат хоб кардам то барнома якам тарак шошам чун баъди бомдод дигар хоб накардам ҳам яке дигар кам ки ҳамин сурата рӯйка Зардиев чӣ шидааст профессори фахрӣ профессор шида ақл надоран аммо одам амро мешносам аммо авлоди амро бачав качан бошам ягон чӣ ақл надоран ҳоҷи поҷи ҳаҷ мераванд миян ку шайтони нами ман намедонам ам ҳаҷ нарем амро санг бизанем шайтони нами дар рӯян падаланту охи ниё мусулмон бишен ё ки умуман биброен айди биги нам хеле ани нами даздови ғариб ҳамаи гӯҳра мехӯранд бо ҳаҷ мераванд ҳами Зардиев хичам ҳаҷ рафта ира би девнагира девнаан ё мунофиқанд Раҳмоновам рафтагия лаънаткардаи Аллоҳ рафтагия ин ро дигар вообще ягон чиз нест.